Ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз ҳар сарбаланд хонобод инҷастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, рӯз мо тасмим гирифтем ди сарғинаҷини карпачаро баҳри шумо навор мекунем. ҳар душам ғинаҷинакҳои нӯ зоидан бихайр рафтагӣ нестанд бародарони азиз. хушу тамошо кунед, лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед ки дастгирии шумо пешравии кори мо ай, наворҳои мо баҳри шумо. Подписчикони азиз, ҳар димола молакҳои конкретна молои базебанд зодорак моланд. Анами рақами яги мои бародарони азиз, бениҳоят моли попардори ғавси хушоя стойкаи нағз дорад. хушу аҳамият битемолад, навора то ахирша тамошо кунед, дастгиритона фаромӯш накунед. подписчикони азиз, моло қарор дорам дар шаҳри Бохтар, собиқ номи Қурғонтепа, рақамҳои телефон 917 38 98 78, дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Метавонед ки любой соат, любой время занг бизанед, харидорӣ кунед. фикру ақидотона дар зери комментария бинависед. Бародаронат бибинед молоро чӣ хел чоркунҷа молакҳои хубанд. аввалаш парвардигори касе ки ин молоро харидорӣ кунад, ин моло зарар намекунад. Бародарони азиз, мо гуфта намонад ки молҳо дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқарам савдо мешаванд. ин рақами дуи мо ай бародарони азиз. иш вообще ёши бародарони шохакош тамош кунед. майдак шох дорад, просто моли почабаланда ки фасони хушрӯ ай. ҷидоб қад молоро уша усуқад. хушу тамошо кунед, дастгиритона фаромӯш накунед. иншоалло ки навори хуб шудаги моли нағзан, ҳарча молакҳои нағзан. хушу аҳамият битаинам. ин рақами дуи мо ай. ҳарча молои маста ки фасони зоддорад, синаи фасон дорад, ҷадмар синаи хуб дорад. беҳад попари ғавсакам дорад. бародарон касоне ки якҷоя харидорӣ мекунанд, иншоалло муомилаи хуб мешавад. Доставкаи мо ба тамоми шаҳри ноҳия вилояти Хатлон ҳаст. нархошон нархи дастрас аст, фақат успед кунед, харидорӣ кунед бародарони азиз. арқаи моро тамошо кунед, чӣ хел попари хуб дорад мол. чоркунҷа моланд, светошо светои нағзан бародарони азиз. ҳар димоло карпата моли оддӣ нестанд. боз як боргарам такрор шавад, рақамҳои телефон 917 38 98 78, дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. телефони мо 24 соат кор мекунад. фақат успед кунед, харидорӣ кунед, занг бизанед. бародарони азиз, муомила мо нарх мегзарем. дар нархи гуфтагимон доставка дорад, муомила дорад. хушу тамошо кунед молоро. лайкотона бародарони азиз бизанед ки лайкотон кам шидааст. бинависед комментария, фикри ақидотона бинависед, фақат сухана хубша бигӯед бародарони азиз. касе харидор аст, занг бизанад, харидорӣ кунад. бародарони азиз, мегзарем ба масъалаи нархи моло. бародарони азиз, нархи рақами яги мо 15,000 сомон муомила дорад, доставка дорад. рақами думон 13,000 сомон муомила дорад, доставка дорад. дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқарам савдо мешаванд. бародарони азиз, моло ҳарчи молои хубанд, касре худо насиб карда бошад, харидорӣ кунад, беҳтарин моланд, моли простой нестанд. иншоалло ки ҳарчанд молои базебанд, ҳақиқат базебанд. иншоалло ки чӣ хел молаки хушроямиш бо шохои майдак дорад, оли гусалак, чочпари синаи хуб дорад. ишам бародарони чочпари хуб дорад, масъалаи аҳлишон, масъалаи хӯрданшон ҳамаш аҷоиб аст. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, дар охир навор мегӯям ки ҳамаи бародарои ғарибу мусофире ки дар мусофириятанд, худо парвардигор ба фазли карамаш ай ҷамеъи балофатҳои арзию самои нигаҳбоншон бошад. баракати ҳаёту зиндагӣ рӯзишона зиёда гардонад. омадани дидори падар модаршонам насиб гардонад. ҳамаи мою шуморо рост гуфтан, рост хӯрдан, ҳалол кор карданро насиб гардонад. баракати зиндагӣ ризқи моро парвардигор зиёда гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.